ассалому алайкум дӯстони азиз. Ҳамин ҳоло як лаҳза ба Twitter даромадан, ҷое ки профил ба кадом устройство пайваст аст мебинанд. Ба сайти ман бо телефони iPhone каси дигаре зиёд медаромадааст. Ин чиз на танҳо дар Twitter, балки ба бисёр программои телефони мо вомехӯрад. 5 асосиашро мегирам: WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram, TikTok. Агар вақт дошта бошед, як инҳоро даромада хабар гиред, то чизҳои зарурии телефон аз даст наравад. аз результат сар мекунем. Ассалому алайкум. Шодиёҷон, рӯз чанд билет фирӯхтем? 16 билет. Беҳтарин, машаллоҳ. Ҷамолдин, телефон? Имрӯза план завершилась, алҳамдулиллаҳ. Беҳтарин. Алабум толи солҳост ки ба фурӯши телефонҳо машғул аст. Доставкаи телефонҳо ба тамоми Россия бепул. Чехол сколько стоит? Ну, тоже рублей 800-900. Стекло сколько стоит? Стекло 2000 вместе с установкой. дар алабум ҳамин чизҳо барои мардум тӯҳфа аст. Бепул ҳамроҳи телефонатон равон мекунем. Маълумотои бештар рақам дар рӯи экран ё ин ки ссилкаи сайт дар поёни видео. хуб дӯстон, ҳоло ҳар як программа даромада нишон медиҳам ки чӣ хел тафтиш кунем ки сайтҳову саҳифаҳои интернетии моро ғайр аз худамон каси бегона намедарояд. фейсбукро фаромӯш кардам. хуб, биёед аз ин оғоз мекунем. ба фейсбук медароем. настройка, парол и безопасност, активни сеанси. Инҷо телефонҳое ки пештар ҳам даромада будед мебарояд. беҳтараш ба вақташ аҳамият диҳед ки бо ин устройство кай охирон даромадагӣ ҳастед. барои осон тафтиш кардан аз ҳамаи устройствои пештара бароед танҳо охиронашро мегузоред. тамом. барои зиёд нагирифтани вақти шумо хуб дигар барномаҳоро кӯтоҳ нишон медиҳам. Telegram, настройка, конфиденсиалност, активни сеанси. аз ҳама боло телефоне ки ҳоло истифода мекунед. устройствои бегона бошад, метавонед удалит кунед. як чиз дигар, агар заштаи сайтҳои худро боз ҳам мустаҳкам кардан хоҳед, номери телефонатонро ба сайтҳо дабавет кунед, дуғфакторне заштаро гиронед. касе ба сайти шумо даромаданӣ мешавад, ба телефон код меояд. бе код даромада намешавад. Instagram бошад, настройка, безопасност, вход в аккаунт. инҷо аз куҷо ба сайти шумо медаранд, ҳатто бо карта нишон медиҳад. дар TikTok душвор нест. ба настройка дароед, безопасност, ваши устройства. тамом. устройствои нолозим ва шубҳанокро удалит кунед. WhatsApp бошад, аз боло 3 нуқтаро пахш кунед, связани устройства. инҷо ҳамаашро нишон медиҳад. нолозимашро метавонед выйти кунед. Imo, настройка, безопасност, управление устройствами. дар инҷо устройство аз 2017-18 ҳам будааст. ҳоло истифода намекунед. удалит ба номер код меояд. кодро зада удалит кунед. хуб дӯстон, ин буд якчанд маълумотҳои ҷамъ номда пешкаши шумо гардондам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда. хайр.